Салом ба ҳамаи бонуони зебо, ҳунармандо, шогирдо, дузандаҳо, духтаракҳои хушрӯ. Чӣ хеле ки шумо бисёр мегуфтед дар комментариҳо ки меркагириро ба шумо нишон диҳам. Манаин имрӯз мехостам меркагириро нишон диҳам, аммо киртаи тоҷикӣ ки надоштам дар манекен нишон дода наметавонам, барое ки кирта прямояй ама киртае ки ман ҳоз дар шумо мехоҳам фаҳмонам киртаи тоҷикӣ оддӣ нами кокетка дора ҳозир меркаша оддӣ карда дар коғаз нависонда ҳар як ҷоша стрелка монда хушакак ба шумо нишон дода мефаҳмонам. Бо диққат нигоҳ кунед. Мана ин китф стрелкаҳоро бинед 9 ана аз стрелка синни поён рафтагиай. кушодии пешак мо 33, дарозии пешак аз нуқтаи боло то мобайн 27, пешаки остин аз сари китф то пеш янамиҷа остин тамомшави 15, гардан мо 18, стрелка ва нуқтаҳоро бинед. Дарозии пуштаки мо 20, кушодии пушт 35 аз пеш 2 сантиметр зиёд омадагӣ. Дарозии даҳни куртамон 17 вырезаш. ман хел кушодишам чен мекунем 11, кушодтар мепӯшанд яхело. ана инҷа таги кашро чен кардагим нигоҳ кунед. дарозии қадам аз куҷо ҳар як нуқташа чӣ хел стрелка тамом мешавад анам хел нигоҳ карда анам хел чен кардан дар кор. дарозии қад кушодии қад ҳаст. мана таги кашашам ҳаст. ана ин кушодии остин аз ин нуқта то инҷа 22 ва поёнаш 15. бонувони зебо, ман хел оддӣ карда сода карда ба шумо фаҳмондам. навшогирдо хушрӯ карда нигоҳ кунед бо диққат. хаб ҷои нофаҳмоӣ бошад ман як борга аз дурӣ ҳамашро ба шумо навор гирифтам. бо диққат нигоҳ карда ҳар як ҷоро метавонед стоп карда нигоҳ карда бо худатон гуфти урсо ки анализировать кунед мешавад. хай ба ҳаматон барори кор нофаҳмоӣ бошад ба ман нависонед.